Реал Мадрид ва Боруссия Дортмунд дар финали Лигаи Чемпионҳо мисли бархурди ду титани футбол аст. Тасаввур кунед, дар як тараф дастаи Боруссия ки футболи он чунон тез аст ки дар пайгирӣ кардани он камераҳо низ ба мушкилӣ дучор мешаванд ва дар тарафи дигар Реал дастаест ки медонад ки чӣ гуна бозиҳоро ҳатто дар ҳолатҳои пешгӯинашаванда эпикӣ кунад. Ва агар ба тарафи дигар нигарем, шояд Реал барои Боруссия на танҳо як намоиши футбол, балки карнавали хурди голҳоро низ омода кунад. Боруссия шояд бо услуби ғайриоддии худ ҷавоб диҳад ки рақибро одатан ба ҳайрат мегузорад. Пас биёед ба ҳар ду даста барори кор ва ҳиллаҳои бештари футболро дар ин финали ҳаяҷонбахш таманно кунем. Ба назар мерасад ки финали Лигаи Чемпионҳо ҷашнвораи ҳақиқии футбол хоҳад буд. Агар Реал ва Боруссия бо ҳамон устуворӣ ки дар бозиҳои охир ҳунарнамоӣ мекунанд ба майдон бароянд, тамошобинон на танҳо бозии ҷолиб, балки имконият пайдо мекунанд ки бубинанд чӣ гуна устодони ҳақиқии санъати футбол дар сатҳи олӣ нақшофарӣ мекунанд. Ҳама чиз комилан имконпазир аст вақте ки дар майдон дастаҳое чун Реал ва Боруссия ҳастанд. Бозии шоми имрӯз соати 12 бо вақти Тоҷикистон доир мешавад ва дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баландро пешниҳод доранд. Шумо метавонед бо истифода аз он тамошои финали Лигаи Чемпионҳоро ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт бо дилхоҳро ва аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама барои шаҳрвандони Тоҷикистон бонус ба ҳаҷми 8000 сомони дар аввалин пардохт бо промокоди TAJFUT пешниҳод мешавад. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Ман барои ба даст овардани тӯпи тиллоӣ диққат надода истодаам. Ҳоло ҳама ҳайат ба финал омодагӣ мебинад. Тӯпи тиллоӣ ба ҳамлагарон, вингерон ва футболбозони дурахши зебодошта зеб дорад. Ман барои бозии дастаро ба пеш бурдан талош мекунам, вале касе инро беҳтар аз вини анҷом дода наметавонад. Мо имрӯз кӯшиш мекунем ки даста соҳиби ҷом шавад. Роҳи тӯлоние тай карда шуд ва мо мехоҳем ки бо ҷом ба хона баргардем. Фикр намекунам ки дар Боруссия касе бо Беллингем алоқа дошта бошад. Дар пешомади финал мо кӯшиш дорем ки оромиро дар дохили даста нигоҳ дорем. Албатта диққат ба мо бештар аз дигар бозингарону дастаҳои Бундеслига равона шудааст, вале мо бояд ба омодагиҳои худ таваҷҷӯҳ кунем. Мо ҳаяҷон дорем ва оғози бозиро интизорем. Ҳамагӣ бояд кӯшиш кунем то аз финал лаззат барем, чун дар футбол аз ин дида рӯйдоди муҳиме нест. Афзалият барои ман ин ба футболбоз идеяҳои дақиқ ва фаҳморо расонидан аст. Ақидаҳо бояд ба таври соддае пешниҳод шаванд ки бозингар барояд ва барои қаҳрамон шудан вазифаашро иҷро кунад. Пеш аз бозиҳои асос ақидаҳои негативиам пайдо мешаванд, вале тарс ва ҳаяҷонӣ будан қисме аст ки сабаби бозии зебо нишон додан мешавад. Ба ҳамин хотир бояд инро қабул кунем. Мо аллакай ҳам ҳунар ва ҳам характери даставиамонро борҳо ба намоиш гузоштем. Имрӯз ҳадаф танҳо баромада пирӯз шудан ва ҷомро болои сар бардоштан мебошад. Мо ба финал барои он наомадаем ки бори дигар қаҳрамон шудани Реал Мадридро бинем. Мо аз ҳама бештар бозиҳоро бидуни сар додани гол гузаронидем. Вазифаи имрӯзаи мо ин аст ки Реал Мадридро нагузорем то ба дарвозаи мо наздик шавад. Феълан ҳаяти мо аз моҳи сентябр дида фарқ мекунад ва мо ҳама аз як гиребон сар мебарорем. Сатҳи бозии мо куллан тағйир ёфт ва бояд ин роҳро идома диҳем. Реал Мадрид аз ҳама дастаи муваффақ дар таърихи Лигаи Чемпионҳо мебошад ва онҳо ҳамагӣ ду маротиба дар ин мавсим ноком шудаанд. Шояд агар 10 бозӣ байни мо мебуд, мо ҳамаро мебохтем, вале финал як тост ва мо диққати махсус ба он медиҳем. Мо 60 бозӣ гузаронидем то имрӯз дар финал бошем. Дар ин мавсим ман вақти ками бозиро гирифтам, вале муваффақияти Реал муҳимтар аст. Ба даст овардани ҷоми шашуми Лигаи Чемпионҳо дастоварди олӣ барои ман мешуд. Ҳоло мо аз ҳолат ҳаловат бурда истодаем ва мехоҳем ки қаҳрамон шавем. Мо Боруссияро бо истифода аз ҳамбастагии худ шикаст хоҳем дод. Мухлисон Реалро фаворити ин бозӣ медонанд, вале ин ҷо шонси ҳар ду даста 50 ба 50 мебошад. Мо эҳтиром нисбат ба рақиб дорем, чун Боруссия мавсими барҷастае гузаронид. Менталитети мо барои ин бозӣ омода аст ва мо чун одатӣ то охир рақобат хоҳем кард. Чаро ба финал бароем агар ба ғалабаи худ боварӣ надошта бошем? Албатта мо боварӣ дорем ки Реал Мадридро шикаст дода метавонем, чун ин Лигаи Чемпионҳо асту мо дар финал қарор дорем. Мадридиҳо дастаи қавӣ ҳастанд, вале агар ман аз ин даста тарс дошта бошаму аллакай таслим шуда бошам, пас чаро мо ба финал баромадем? Набояд бозии финалиро бо бозиҳои муқобили ПСЖ муқоиса намоем, чунки ин ҷо рақиб Реал аст. Ҳарчанд ҳадаф ҳамону якест: гол сар надодан ва қаҳрамониро ба даст овардан.
Анчелоти аввал маро рӯҳан ҳамчун бозингар иваз кард. Акнун ман ба рушди ҳунарам ба тамринҳо ва бозиҳо дигар хел диққат медиҳам. Ӯ ҳамзамон илова мекунад ки характери гӯш додан ба маслиҳатҳои мураббиён хуб аст. Ман ҳамеша мехоҳам бо задани гол ва кӯмак ба ҳамдастаҳоям дастаро дар бозиҳо ғолиб гардонам. Ман худхоҳ нестам. Бозӣ кардан бо футболбозони беҳтарин ҳар рӯз ба ман як дарси навро медиҳад. Имрӯз мо бо ҳамдигарфаҳмии олии худ боз як ҷоми бузурги аврупоиро ба даст хоҳем овард. дӯстон, шумо ба кадоме аз ин дастаҳо мухлисӣ мекунед? Кадом даста қаҳрамони Аврупо мешуда бошад? Боруссия, Дортмунд ё Реал Мадрид? ҳатман фикратонро дар комментария қайд карда наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. То боздид дӯстон.